Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз бо як бори дига хотиррасон кунам барои занҳое, ки дар хона шиштагианд. Кор дар даруни хона бениҳоят кордама маъқул шид. Ман ба ғайр аз каналам, бигем, бо дар Фаберлик кор мекунам. Номерое, ки дар рӯи экран мебинед, номерои директори Фаберликай. Ҳатман дар анами номеро занг занед, гӯянд, ки аз канали Молодая мама занг задестем. Шумоя ҳамаша фаҳмонда, бо роҳи осонак дар кор қабул мекунанд, дӯстони азиз. Шахсоне ҳастанд, ки кор кардан намехоҳанд. Ана ҳамин чизҳое, ки дар экран мебинед, ё ки ягон чиз, ягон крем, мақсад, ягон косметика, чизе, ки барои шумо дар кор ва лозимай, хоҳиш мекунам, ки дар ҳамин номерҳо занг зада, аз номи ман шумо заказ кунед. Барои шумо ҳамаи ҳамин продукция 20% арзон карда мешавад. Ман дар болош пул намемонам. Мегӯм, ки ҳамин шумо занг занед, гӯянд, ки аз номи Саида, ҳатман барои шумо бо скидка ш заказ оформить карда мешавад. Адресотонро мегӯед, тамом. Умедвор ҳастем, ки суханма дар замин. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Апаҳову хоҳарои азизи меҳрубон, модарои меҳрубон, ҳама каса хушомаден ба канали мо. Намедонам, ай кадом комментария сар кунам. Бениҳоят шода ва шод ҳастем, ки ҳамаи шумо ҳамроҳи манен. Ҳангоме ки видеоро партофтум, бениҳоят комментария бисёр шуд, ки ай куҷои Ваҳдатен, дар ай кадом қишлоқи Ваҳдатен. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум, навора подписчик ам рӯй карда буд. Мо ай Ваҳдат нестем. Ман дар Ҳисор таваллуд шидагиам. Яксолагим дар очамшон шаҳр кӯчидагиам, дар шаҳр калон шида, хонда тамом кардагӣ дар шаҳр. Баъд ай ҳамун шаҳр Россия шу карда омадагиам. 9 сол шид, ки намедонам. Хулоса, 2013-ҳум сол дар 22 солагӣ ман шавҳар кардагиам, инами Новосибирскда. Иҷа гӯспандора бурдестам, вай таваллуд кардагия, иҷо доду додуш буромадестай. Иншоалло, пага ӯра ҳуй мекунам. 3 рӯз нигоҳ мекунем, баъд ҳуйшон мекунем. Хулоса, давоми комментарияҳо, чӣ хеле ки гуфтум, ма дар Ҳисор таваллуд шудагиам ва дар Душанбе хонда тамом кардагиам. Дар пеши цирк мактаби 51-а, анамуҷа ман хондагиам, бо баҳои хубу аъло бигем. Инам хе. Баъд, тамошобинони азиз, баъди навора ки партофтум, як ду соат баъдаш бениҳоят комментария бисёр шид. Бениҳоят ҳамаша хондум, ҳама, ҳама ва ҳамагиша хондум, ягонташа пропускать накардем, накардам бугем. Баъдан кӯдакакома бахшиш, ки акаи гапа мегум тона, кӯдакакома хона дуровардума. Баъди хонамон кухня, баъди кухни хонаи летняя, баъдан коридорай. Баъдан дар анаму коридор буромадума, шиштума, ҳамихе ай таҳти дил гирья кардам ба тамоми санъат. Як 15-20 минут бигем гирья кардам, баъд сабук шидам. Ба ҳангоме ки ман гирья кардам, сарам дард мекунад. Ба омадам, якта доруи сардард хӯрдума, бо аз паси кору борум шидам. Чӣ хеле медонед, рӯзто бегаҳа ҳами камкамакӣ навор мекунам, баъдан монтажаш мекунам. Наворҳои шуморо мегӯянд, ки кӣ монтаж мекунад? Худа монтаж мекунам. Ҳамихе дилам, чӣ хе бигӯм, айзиқи ман гирья накардам. Бисёр комментариҳо шуд, ки морам дар ҳамиҷа ранги хитем ваем, суханот беҳад таъсиркунанда буд, гуфта ҳамихе навистанд. Дидем, ки ранги ма ҳазорҳо ҳазорҳо занҳо ҳастанд. Барои ҳамиқа як ай хирсандӣ бигем да, ай хирсандӣ михе дилам ҳуй шуд, гирья кардам ба тамоми санъат бигем. Инам хе, тамошобинони азиз, раҳмат, ки ҳамхе насиҳатҳои хуб мекунед. Акы дар зиндагӣ ҳама ҳолаташ мешава, ҳама ҳолатҳоро дидем, мақсад, паси сар кардем. Бе ин ҳолатҳо зиндагӣ пуртоқатам намешавад. Лекин ба ҳар ҳол суханҳои шуморо ҳам барои ман беҳад таъсиркунанда буд. Ҳар якиша ки мехондум, мақсад ашк аз чашмонам ҷорӣ мешид. Ҳар яки комментария қатӣ. Намхай гапа бисёр намекунам, дӯстони азиз. Гӯспандора тез-тез барам. Фотимаҷон имрӯз саҳар кати хест. Мани кашакада камтар додумша хурдаку. Муҳаммад Мустафо навакак хестан. Ана ҳозир рафта вай мекунам. Ва ёда бо чой мекунам. Бо аз паси обед ҳам ҳаёт ҳами кам-кам ис медавам, кам-кам берун медавам, ҳар хела. Имрӯз обеда, дӯстони азиз, хостум камакак самбуса кунам, барое ки кӯдако чанд рӯз касал касал, ҳами авқотҳои диетически бигем, мулоимак овдора. Гуфтам имрӯз камтар самбуса кунам, ки даҳани бачаком, духтаракам ба мазза шава. Барои ҳамиқа хостум ай аввал то охира нишон диҳам. Ҳар вақте ки тайёр мекунам, мепурсанд чӣ хел карде, чӣ кор карде. Рӯғане ки дар ҳами зувола ман мемолам, рӯғани гови овкадагӣ ва рӯғани растительный маслое, ки барои обычный авқота камакак ай ҳамон қуш мекунам, тамом. Дига ягон хел рӯғани хазар, мақсад ягон чизи дига нест, дар ин магазинҳои мо намефурӯшанд. Чизе ки ҳаст, ҳавай катӣ мекунам. Марҳамат, тамошо кунен. Умедвор ҳастам, ки як чи не як чи аз ҳамин канали ман барои шумо фоида мерасад. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين، من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا. ما رأينا العيس حنت بالصرى إلا إليك، والغمامات قد أضلت والملا صلوا عليك، وأتاك العود يبكي وتذلل في يديك، واستجارت يا حبيبي عندك ظبي النفور. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا. عندما شادوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل قلت قف لي يا دليل، وتحمل لي رسائل أيها الشوق الجزيل، نحو هاتيك المسائل المنازل في العشي والبكور. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا. يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات، كفر عنا يا ذنوبا واغفر عنا سيئات. أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات، أنت ستار المساوي ومقيل العثرات. عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات، رب فارحمنا جميعا وامح عنا سيئات. رب فارحم. Дар инҷа боша камтар хомшӯрбо кардам, ҳатман барои Фотимара агар ягон чизи сахтӣ кунам, ҳама вақт хомшӯрбо мекунам. Тамошобинони азиз, ина самбусои ма тайёр шид. Икарат бекунҷид кардам. Инам хали омадиян ҷӯш, хрустияши хушро омадиян, яки бӯй бамазза буромадестай. Мулоимак омадан. Ҳар вақте ки бикунам, чӣ хали карден гуфта мепурсен. Икарат ай ҳамин саршавиш то охирша нишонтон додам. Умедворам, ки ягом чи не, ягом чи ёд гирифтем. Одамои албатта наметонистагӣ, бисёриҳо метонед. Хай, ҳастанд духтаракое, ки нав ба шавҳар буромадагиян, мақсад наметонанд. Дар инҷа боша компот кардам. Компот инами севои газидагӣ мегазанд, як бор кӯдако мемонанд, ҳаваёя реза карда, кати камтар ва ина хали фрукти сухой, фрукти овашаяку ҳам халия андохтум. Як компоти ба маззаи хушрӯ ва кӯдако якта нимта силфидестиян. Ба фикрам, ки ягон фоидашон мерасона и компот. Не чихе цветчам цвети хушрӯи фасонак омадай. Анаки мо дар иштиҳои таом, тамошобинони азиз, касоне ки хурдестиян, шумо дам иштиҳои таом. Принсессамона берун бировардем. Мадама. Ями ворота барои духтари ман ҳамеша открыта ҳаст. Слышь, я насрал тут. Сука, ну давай найдем. Ина, дӯстони азиз, шира ҷӯшидим, хафша бинем, мошаллоҳ. Мегӯянд, ки ягом чи бикаше. Ман ҳам хе тоза мешум, ягом чи ягон бор нағалтида, як намедонам, бу ба дука меполонам. Ина мухе ма да ҳам хе удобния ҷӯшидан. Хай, ҳар кас ҳар хел мекунад. Ина шира ҳозир мебарам, мемонам, миём, гулома гирифтам, ҳамаша ов метимшона. Иҷа шланга задам, гӯспандура ов додум. Сатила, я сатилша ов гирифтам, мондам, гуфтам, гулора ов тим. Хеле гулакош қоқ шуда, неким айтаҳ бо ебне бромадестиян, хеле мухчача кадиян. Ина ёшабне гулое ки гирифтагӣ будем, қоқ шудияна. Анаиш, мошалло, хушрӯй башида. Икта вообще дар телефон цветш дига ҳай. Ҳозирам хема дидестам, цветш тамоман дигара. Дар асл тамоман цветш дигара. Чӣ дар ранги фиолетовия. Фиолетовия ки ба тоҷикӣ чӣ хел мешида боша? Дар телефони ма ҳозир ранги малина нишон додеста, чун ина як барга кишвашда. Ина какиш қоқ шуда. Канем партоимаш. Парка кушам. Гӯспанди бачакадагира да иҷа маҳкам кадагим. Мара айтреза нигоҳ дора дозадисте. Ёш сӯзана. Хай нам хай. Аллакай бегони рӯзӣ шуд. Хай ва ёш ба фикрам худаш мереза. Ё худаш мереза, айтааш мебурора ба фикрам. Великои гудакора медрорум, яташ да пеш дарвоза, яташ да иҷа. Баъзи великора медрорум, гулоро абрадан дар ҷошон кашол мекунам. Боз ма бастагим да иҷа ҷӯшидимаш, ҳозир мебарам ира да уҷа ҳуй мекунам. Ба тамом. Ина тамошобино, сатило ҳама пур, аллакай як бор хӯрдан сарошона пур кардам. Шланга ки бизанам, ови хунука ки биёрам, мехӯрам. Ба барои гуфтум барои гӯспандо намак, гуфтан чӣ хали намак, унаҳа дар пеши бизи сафедайку, намедонам чӣ хали намакай, ин барои мухали ҳушшон мерава. Ура ки хӯрдан, баъд бисёр ов мехӯранд. Ҳоли сетаи дига запасай, дар ӯ майдон чортаи дига мондагиай. Уна бине, бузора бине чӣ хел мекунанд. Вақте ки ҳамин намака мехӯрдиянд, пӯст ай гӯшт ҷудо мешавад, вақти куштанда осон мешавад. Машаллоҳ. Об мехӯрдагиш омада хӯрдестай, намехӯрдаги сераш дар майдон алаф хӯрдестай. Муҳаммаду Фотима дар хона, Мустафо дар рӯи ҳавлӣ бозӣ дорад. Инаи гулорам кашол кардам. Мустафо биё велики кира биги Муҳаммада бар. Велики Муҳаммада гирифта бар. Пиёзома бине, тамошо бине, чӣ хел шушдиян. Машаллоҳ. Усунаш урӯзе ки ваюра канда будам. Ина ё кам-кам бине биромадестиян, ё айвай будан. Кучат кадагиёма кандам ку ба ёра шинондам. Чесноко расидесиян чу. Тай трезаем ҷа хушушда. Ина ёра хушова кадан дар кор. Ина укробако чӣ хел шидан. Исш нав нав биромадестай. Исш ина. Помидоро як хелш қоқ шидияну, як хелш гирифтиян. Дина гуфтам омедтим ки шав борони сахт борид, ина иш гирифт. Тамом дамо аллакай ина намози шом мешава ҳозир. Дуконаи арсак. Ҳар вақте бигзара ҳам дӯстдорӣ мекунам намозана. Я умре мастай. Ча гашничаку ки аввал шинонда будам барои хӯрдан мешавад ки бичинишон. Чор барга ки вай мечинам гашничаку, чор так пиёзак мечинам, мерам дри кефир реза мекунам даруни кефирда. Бош бубай бош калонтарак бидай. Иҷадам бисёре. Тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо ба шумо худоҳофизӣ мекунам. Раҳмат ки то охири навор бо мо будед. Раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед, дӯстони азиз. То видеоҳои оянда Худованд нигаҳбонатон. Лайк ва комментария фаромӯш накунед. Кадоме ки дар канали мо подписаться кардагӣ нест, агар ҳамин канали мо ба шумо маъқул бошад, албатта ки подписаться кунед. Маъқул ки набошад, маҷбурӣ нест. Канали мо танҳо ва танҳо барои занҳост.